ҳукми тиҷорат бо мусҳафҳо савол ҳукми тиҷорат бо мусҳафҳо чист ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор тиҷорат намудан бо мусҳафҳо ҷоиз аст зеро он як навъ ҳамкорӣ дар роҳҳои хайр буда ба даст овардани мусҳаф ҳифз кардани қуръон хондани қуръон аз рӯи мусҳаф таблиғ яъне расондани суханони аллоҳ ва барпо кардани ҳуҷҷатро барои мардум осон мекунад